Бачам, охи ту бояд ки зан бигирӣ. Мардак безан намеша охи. Чӣ хел намеша? И? Он ҳамсоя дасти рост монаку, ду хона усу. Он ман зан надора ку. Вай! Эҳе! Вай, иҷада зан надора. Уҷада дора. Уҷада дора? Ай ҳам асос ки зан дошта бошӣ. Фарқаш чи, иҷада ё уҷада? Чи, чи, чи. Зан надора, уҷада дора. Эҳе! Очаш? Биё як арӯс интихоб кунем ша. Ай ҳамун шиносо ки духтари шукум дора. Ина ҳамсояи лави об будигимон чӣ? Вай 99. Вай намеша ча. Духтари вай намеша? Не, духтари вай 99 намеша, не, не. Хай, ини ай дарвози хумон уну дуто боло будиги чӣ? Ҳа, духтари иё чӣ? Е, духтари вай ҳам 99. Ай, намеша, намеша, не. Маълимаи дугони маро чӣ? Ай уну бури поёни қишлоқ, ай ку пеши мактаб дай хонаш. Духтари вай меша. Маълима? Ҳа, ҳа. А, маълима, не, духтари вай меша. А, маълима зурай, не ки духтариш 99. Духтариш 99. Э, э. Духтари ӯ чӣ? Е, вай барвақт 99 буд. Як касоеро мегӯянд ки ман ҳайрон. Баъд духтари вай чӣ? Духтари вай? Вай ҳам 99 мегӯянд. Ман намедонам, бачаҳо мегӯянд, вай ҳам 99. Хай, духтари и чӣ? Духтари и чӣ? Духтари и? Ҳа. Иро нама ҳамсифон гуфтанд ки 4-5 сол шид, 99. Духтари ҳо уну вай чӣ? Вай ҳам 99 охи. Шит, тамом, бас. 99, 99. Очаш? 99, 99. Э, бача. О, чи ту худа 99 гуфтеси? Ҳамин духтаре ки 99 чӣ хелия як вай худаш? Гӯш ки, мада мегӯм ки ҳамин 100 бош охи, ҳамин 100% боша. Ба 99 чӣ хелия? Ин 99 чи ҳамин ин мисол ҳамин қаротов меги ку, наметона кида. Чанголӣ мефорад ку яке дилат. Чанголӣ ки бугу, намефаҳма, наметона. Хай, мисол ин ош наметона. Я мантуи ба маза пухта наметона. Хай, корое ки маъқула, амро наметона охи. Ҳамада мефорад ки 100 боша. 100%, 100. Ай, тупалан. Вақташ да, вақташ ки ман зангир шидум ку, ина ҳамин очат 100 буд. Ина ҳаминро ман 100 гуфта гирифтам. Ина ҳамиам омада омада ахир 99 шид.